Дуруд мегӯем ба шумо, тамошобинони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Тавре аз нашри гузаштаи барномаи сайёҳии варзишӣ шумо медонед, мо дар мавзеи кӯҳдомани ноҳияи Данғара қарор дорем ва ин нашри барномаро бошад аз идомаи баргузории ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба парапланеризм манзури шумо менамоем. Имрӯз масъулини ин мусобиқа ҳадаф доранд, ки меҳмонону варзишгаронро ба сайри мавзеъҳои таърихию фарҳангии ноҳияи Данғара бубаранд ва мо низ онҳоро дар ин сафар ҳамроҳӣ мекунем. Шумо низ моро ҳамроҳ бошед, меравем. Ҳамин тавр, мо имрӯз, ки ҳаво хеле боронӣ буд, ҳамроҳи меҳмонону варзишгарон тавассути микроавтобус ва автобус роҳҷониби маркази ноҳияи Данғара гирифтем. Раҳораҳ меҳмонон аз тамошои манзараҳои гирду атроф ва заминҳои ҳамвору корами ин ноҳия, ки ҳазорҳо гектарро ташкил медиҳад, ҳаловат бурда, расмҳо мегирифтанд. Маркази ноҳияи Данғара воқеан ҳам имрӯзҳо ба як шаҳраки хурраму зебо табдил ёфтаю дорои инфрасохтори зарурӣ барои қабулу хизматрасонии меҳмонону сайёҳон мебошад. Аввалан мо ба мактаб-осорхонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон омадем. Дар ин ҷо роҳбаладони осорхона меҳмонону варзишгаронро бо мактаб-осорхона ва расмҳои таърихӣ ошно намуданд. Пас аз ин меҳмонон аз синфхонае, ки даврони мактабхонии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар он гузаштааст, дидан карданд ва махсусан паси мизи мактабии пешвои миллати тоҷикон нишаста расм гирифтанд. Ермек, варзишгар аз Ҷумҳурии Қазоқистон, ва Дмитрий, варзишгар аз Беларусия, таассуроташонро аз дидан кардани ин синфхонаи таърихӣ чунин иброз доштанд. Сегодняшний день нам удалось посетить замечательное место. Это музей в честь президента Таджикистана Эмомали Рахмона. Здесь сейчас сидим действительно за его партой, под таким впечатлением находимся. Действительно, такая какая-то аура, не передать словами. Действительно, впечатляющее место. Большое спасибо за организацию, за предоставление возможности посетить данный музей. Нам действительно рассказали историю, как он, его становление президента, рассказали про семью, про родственников, с кем он служил. Большое спасибо, было очень интересно, это на самом деле очень интересно. Благодарим. Спасибо. На обзорную экскурсию приехали в школу, в которой учился президент. Ну и на самом деле вот это отношение людей, прям такое искреннее и, я бы сказал, даже такое удивительное, оно подкупает. Это хорошо, так оно и должно быть, что люди должны оказывать такую поддержку. Ну, да, это интересно. И тем более прикоснуться к истории успеха, может быть, как раз хорошо заряжает. Поэтому всем добра, тепла и успеха. Пас аз ин меҳмонону варзишгарон аз қасри фарҳанги ноҳияи Данғара, ки хеле боҳашамат ва бо нақшу нигори миллӣ оро ёфтааст, дидан карданд. Тавре маълум гардид, айни замон ин ҷо даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон Ватани азизи ман ҷараён дорад ва меҳмонону варзишгарон худ шоҳиди бевоситаи баргузории ин озмуни ҷумҳуриявие, ки тамоми наврасону ҷавонони ҷумҳуриро бо ҳам муттаҳид сохтааст, гардиданд. Махсусан ба онҳо суруди ватандорист дар иҷрои иштирокчии озмун хеле писанд омад. فدایی شکایت هجر از باری گرانش نیست. وطنداری، وطنداری. Ҳамин тавр, меҳмонону варзишгарон дар остонаи қасри фарҳанги ноҳия расми хотиравии гурӯҳӣ гирифтанд. Пас аз ин мо ҳамроҳи меҳмонону варзишгарон ба чойхонаи Хуррамшаҳри ноҳия омадем, ки бо меъмории хоси миллӣ бунёд ёфта, таҷассумгари фарҳангу таърихи бою ғании мардуми тоҷик мебошад. Дохили толорҳои алоҳидаи ин чойхонаи миллӣ инъикоскунандаи таърих, фарҳанг ва табиати нотакрори гӯшаҳои гуногуни табиати Тоҷикистон ва ноҳияи Данғара мебошад, ки ба меҳмонону варзишгарон хеле писанд омад ва дар гӯшаҳои диданибоб расмҳо гирифтанд. Ҳамин тавр, сайри фарҳангиву таърихии мо дар маркази ноҳияи Данғара бо бардошти якҷаҳон таассуроти хотирмон ва бозгашт ба шаҳраки Парвоз ба поён расид. Фардо моро як рӯзи муҳиму ҳалкунанда ва деринтизор дар пеш аст, яъне расман кушодашавии Ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки меҳмонони расмӣ, доираи васеи намояндагони дипломатӣ ва мухлисону ҳаводорони намуди варзиш ва сайёҳии парвоз бо параплан. Субҳи махсус бо фазои идона фаро расид. Вазъи ҳаво тавре пешгӯӣ шуда буд, офтобӣ ва кушода шуд. Пас аз субҳона ҳама варзишгарон омодаи баргузории рӯзи асосии мусобиқа ва ифтитоҳи он гардиданд. Дар даромадгоҳи шаҳраки Парвоз бонувони ҳунарманди ноҳияи Данғара намунаҳои беҳтарини маҳсули дасти худро барои намоиши меҳмонону варзишгарон гузоштанд. Ин фазои идонаро сурнаю карнайнавозон ва занону духтарони атласпӯшу чаканпӯш зебу зинати дигар бахшиданд. Ҷавонону наврасони зиёде аз ноҳия ва берун аз он барои мухлисии варзишгарони тоҷик омада буданд. Очень понравилось. Девушки у вас такие красивые, такие нарядные. Мы заходим, они сразу танцевали. Все блестящие, расписные. Очень красиво. Еще и ярмарку устроили. Да, очень здорово. Я уже иду, смотрю бижутерию на память. Так что думаю присмотреть какие-нибудь сережки, чтобы были воспоминания. Естественно, я ожидаю всего самого хорошего и для себя, и для своей команды. Так что, надеюсь, все будут безопасно приземляться. Это ведь самое главное. А так буду стараться заходить на цель и занять первое место в женском зачете. Ҳамин тавр, пас аз чанде меҳмонони расмии мусобиқа ва намояндагии сафоратхонаҳо бо корвони мошинҳо ба шаҳраки Парвоз омаданд. Дар расмии кушодашавии чорабинӣ, ки дар фазои тантанавӣ таҳти садои карнаю сурнай, арғушти гулдухтарони ноҳия ва намоиши ҳунарҳои дастии миллӣ дар ҳудуди шаҳраки Парвоз доир гардид, раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Федератсияи парапланеризм ва воситаҳои парвозии сабуки Тоҷикистон ва намояндагии сафоратхонаҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. Сегодня мы приехали в это красивейшее живописное место Таджикистана, чтобы посмотреть на очень яркое такое зрелище, на красивый спорт, парапланеризм, в котором также принимает участие и команда из Казахстана. Она сегодня одна из многочисленных команд, которые участвуют в этих дисциплинах. Поэтому хотелось бы прежде всего сказать большое спасибо организаторам, которые позвали нас сегодня участвовать, быть участниками этого спортивного торжества. Хотелось бы сегодня прежде всего пожелать успехов всем спортсменам, чтобы победил сильнейший, как говорят в спорте. И всем тем, кто сегодня организаторам этим, большое спасибо за то, что они организовали. Вообще мы наблюдаем, что в Таджикистане очень серьезно набирает обороты спорт. Не только те традиционные виды спорта для Центральной Азии, но и такой спорт, как парапланеризм, другие дисциплины мы видим, что тоже набирают очень силу. Все это говорит, конечно, о том, что правительство уделяет определенное внимание к развитию спорта в Таджикистане. Сипас бо ҳузури меҳмонону варзишгарон ва мухлисон дар майдончаи кушодашавии мусобиқа суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо тантана садо дод. Раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар оғози суханронии худ қайд намуд, ки намуди варзиши парапланеризм ва воситаҳои парвозии сабук яке аз намудҳои маъмул ва дӯстдоштанӣ маҳсуб меёбад, ки Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш дар якҷоягӣ бо Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон ва Федератсияи парапланеризм ва воситаҳои парвозии сабуки Тоҷикистон барои рушди минбаъдаи он ва дарёфти чеҳраҳои нав ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ тамоми тадбирҳои заруриро меандешад. Президенти Федератсияи парапланеризм ва воситаҳои парвозии сабуки Тоҷикистон ҳадаф аз баргузории ин мусобиқаи байналмилалиро пеш аз ҳама муаррифии шоистаи фазову имконияти хуби варзишӣ ва сайёҳии ҷумҳурӣ ва рушди сайёҳии варзишии парапланеризм арзёбӣ намуда, иброз дошт, ки баргузории ин мусобиқа баҳри кашфи чеҳраҳои нав дар ин самти варзиш ва сайёҳати экстремалӣ мусоидат менамояд. Ҳамин тавр, ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба парапланеризм кушода эълон гардида, пеш аз оғози мусобиқаи байналмилалӣ тариқи ҳавопаймо гурӯҳе аз варзишгарони собиқадори намуди варзиши парашютизм аз 5000 метр баландӣ ҷаҳиш бо парашют анҷом дода, дар фазо парчамҳои миллии давлатҳои иштирокдорро парафшон намуданд. Ёдовар мешавем, ки дар мусобиқаи байналмилалии мазкур бештар аз 100 варзишгари ҳирфавии зиёда аз 10 давлати ҷаҳон барои иштирок номнавис шуда буданд, вале бо сабаби номусоидии бесобиқаи вазъи ҳаво дар мавзеи баргузории мусобиқа дар он наздики 100 нафар варзишгар аз кишварҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Беларусия, Федератсияи Русия ва Иёлоти Муттаҳидаи Америка миёни худ аз рӯи намуди фурудоии дақиқ сабқат намуданд. Соли 2023, моҳи май, якумин мусобиқаи байналмилалиро барои дарёфти ҷоми пойтахт баргузор намудем, ки дар он зиёда аз 50 варзишгар аз нӯҳ кишвари дунё иштирок намуданд. Мо пайдо кардем ин минтақаро соли гузашта тавассути харитаҳои электронӣ ва даъват кардем мутахассисонро аз Амрико, Русия, Қазоқистон барои ташхис намудани ҳамин минтақа. Ин минтақа хеле аз ҷониби мутахассисон хеле хуш омад ва пазируфта шуд. Худ мебинем, ки мо дар ин ҷо имрӯз се намуди варзиши ҳавоиро нишон додем: яке парапланеризм, яке парашютизм ва кросс-кантри. Дар маҷмӯъ 12 давлат ташриф оварда буд бар Тоҷикистон, ба Тоҷикистон, ва аз ин 12 давлат баъзеш бинобар он ки ҳаво номусоид буд, баъд аз 2 рӯзи парвоз дидан намуданд, ки ҳаво ҳоло хуб намешавад ва имконияти парвоз кардан нест, ба ватанашон баргаштанд. Аммо он варзишгароне, ки то ахир истоданд, ҳозир дар ин ҷо шаш давлат қарор дорад ва иштирокчиаи мусобиқаи нишасти дақиқ мебошанд. Дар маҷмӯъ 50 варзишгар зиёд аст. Чуноне ки шумо аҳамият додед, имсол теъдоди варзишгарон ду баробар зиёд шудааст. Ин ҳам як тарғибу ташвиқи ватани азизамон аст, нишон додани минтақаҳои сайёҳӣ ва парвозии Тоҷикистон. Ин минтақаи дуюм аст, ки мо ба ин варзишгаро нишон дода истодем. Ин аз рӯи нақша барномаҳои мо барои 5 сол ҳаст ва мо ба чунин барнома иқдом гирифтем, ки тамоми минтақаҳои Тоҷикистонро муаррифӣ кунем. Ва агар ки соли гузашта варзишгарон сармасти ноҳияи Рӯдакию Харангон буданд, ин дафъа аз ин минтақа дидан намуданд, ки гӯем, ки дар шокам ҳастанд. Парвози нахустинро аз миёни варзишгарон Рустам Абубакиров аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон анҷом дод. Наконец-то нам пришла хорошая погода здесь. Я бы сказал, даже отличная погода. И я в данный момент слетел первым, потому что кто-то должен слететь, чтобы проверить доступность мишени и проверить воздух. Я был первым, поэтому мы официально открываем сегодняшний день соревнований. Благодаря этой организации, благодаря этой природе, благодаря этой погоде официально соревнования открыты. Ребята отлично подготовлены, многие прошли уже через большое количество соревнований очень высокого уровня. Безусловно, У людей есть некоторые ожидания, иногда может быть стресс, но они умеют с этим справляться. Это адреналин, это, конечно, небольшая дрожь внутри всегда, как перед каждым полетом, но это нормально. Они спортсмены, они умеют с этим работать. Шарти баргузории мусобиқаи парапланеризм аз рӯи намуди фурудоии дақиқ хеле душвор аст, зеро ҳавонавард бояд парапланро тавре идора карда ба замин фуруд ояд, ки нахустин шуда пояш ба нуқтаи марказии давраи муайяншуда расад. Дар ин ҳолат варзишгар холи аз ҳама баландтарин, яъне сифрро соҳиб мешавад. Ҳамин тавр, давраи якум дар радиуси 200 ва давраи дуюм дар радиуси 500 сантиметр аз нуқтаи марказии сифр ҷойгир шуданд. Маҳмуд яке аз намояндагони дастаи варзишгарони тоҷик, ки парвоз бо параплан шуғли дӯстдоштааш мебошад, аҳамияти баргузории мусобиқаро дар табодули таҷриба кардан бо ҳамтоёни хориҷӣ арзёбӣ намуд. Асос ки дар ҳамон давра баромадан дар корҳо ҳай якум мужда ҳамон даврада тонистем. Аку бо давом дорад, панҷ шаштаи дига ҳоли буд ҳаст. Ма дар ин мусобиқа аз тарафи ана командаи мунтахаби Тоҷикистон, ки аз тарафи Федератсияи парапланеризми Тоҷикистон ташкил кардагӣ шудагия, ҳам тараф парвоз дорам. Варзишгароне ҳастанд, ки мусобиқа то 20-солара доранда, мисоли гап, вай таҷрибаи 20-сола доранд, 15-сола доранд. Мо нав 2,5 сол шуд, кӯшиш дорем, ки иштирок кунем дар ҳамин ҷа, бо аҳамиё ягон чиз бо омӯзем. Ҳар як чи ба кайфияти худша дорад. Як кас бар мошин кайфият дорад, як кас ба асп кайфият дорад. Аммо кайфиятмон дар ҳамин чи аст, парвоз. Тавре аз суҳбат бо чанде аз варзишгарони хориҷӣ маълум гардид, аз омадан ба Тоҷикистон ва парвоз дар табиати интихобшуда барои мусобиқа хеле хушнуд ҳастанд. Ҷавонтарин иштирокчии мусобиқа назарашро оиди мавзеъ ва роҳандозии мусобиқа чунин баён кард. Сегодня был мой первый слет в Таджикистане, и мне очень нравится у вас погода. У вас очень красивые горы, скалы, легкий подъем, и у вас очень мягкая погода. Так что полет комфортный, мне очень понравилось. Очень хорошо встретили. Ваш народ очень добрый и гостеприимный. Я не ожидала то, что так вы будете встречать, потому что, как только мы приехали, сразу столько заботы о нас было. Такие условия прекрасные вы предоставляете, теплая, вкусная еда, теплая постель. Мне очень нравится. Лагерь прекрасный. Я на самом деле думала то, что будет тут холодно ночью, но на самом деле тепло, еда очень вкусная. Мне все абсолютно нравится. Удобно, комфортно. Адел аз Ҷумҳурии Қазоқистон бо вуҷуди ҷавон буданаш дар намуди варзиши парвоз бо параплан таҷрибаи хуб дорад. Ӯ ҳамроҳи падараш барои иштирок дар ин мусобиқа ба Тоҷикистон омадааст ва чунони ҳангоми суҳбат маълум шуд, маҳз шавқи беандозаи падараш ба намуди варзиши параплан сабаб шудаю вай низ ба ин намуди варзиш рӯй овардааст. Занимаюсь парапланеризмом уже в течение, ну, минимум 5 лет. С подросткового возраста у меня отец тоже летает, он с 10-го года активно этим занимается, и я постоянно вижу, что папа куда-то постоянно ездит. Я смотрю, думаю, что, куда он, где он вечно пропадает, мне тоже интересно. Потом я начинаю разбираться, что он ездит постоянно на какие-то там соревнования, и я такая: соревнования, так, это уже интересно. Все, я сразу, я за любое движение, мне очень интересно. Я всегда, всю жизнь была папиной дочкой. У нас три девочки в семье, и мне всегда не хватало папиного внимания, и я за ним везде. Он туда поехал, я за ним. Все, и с 16 лет активно уже занимаюсь. В прошлом году получила КМС по парапланеризму, так же, как и многие наши девочки. И вот приехали в Таджикистан. Это первая моя поездка за границу, первые такие вот интересные соревнования. До этого мы выступали только в Казахстане. Из единственного, может быть, Кубок мира. Но это совсем не те эмоции, как приезжаем сюда. Бештарини варзишгарон пас аз парвоз ва фурудоӣ таъкид доштанд, ки Тоҷикистон дорои мавзеъҳои зиёди мувофиқ барои парвоз бо параплан ва сайёҳати ҳавонавардист ва агар ҷониби Тоҷикистон маротибаи дигар ин гуна мусобиқаро дар сатҳи байналмилалӣ баргузор намояд, пас ҳатман ки ба Тоҷикистон меоянд. Замечательные условия. В общем, очень нравится местность. Здесь такой, вижу, большой потенциал для развития парапланеризма. Поэтому очень понравилось. Здесь считаю, что возможно проводить чемпионаты очень высокого уровня, даже чемпионаты мира. 2 дня назад приехали сюда, в Дангару. Прекрасная местность. Мы уже живем здесь, в городке пилотов. Очень прекрасно организовали этот городок. Очень прекрасная природа. Такую природу я в Узбекистане еще не встречал. Вот это доставляет мне большое удовольствие. У нас у всех уже хорошее настроение, как бы настрой спортивный и позитивный. Точки взлета и посадки подобраны очень профессионально. Пожелал бы всем пилотам, любителям вроде меня посещать такие прекрасные места в Таджикистане. Мы были в прошлом году и в Душанбе, там тоже были отличные горы для полетов, летали, получили потрясающие ощущения. Из-за этого в этом году тоже приехали и собираемся приезжать каждый год, если будете приглашать. Пусть всегда организовывают каждый год такие соревнования, организация на высшем уровне. Мы получаем удовольствие. Тавре гуфтем, барои тамошо ва дастгирии варзишгарон ғайр аз тоҷикон инчунин аз хориҷи мамлакат низ барои мухлисӣ ба Тоҷикистон омаданд. Меҳмонон аз шарту шароити мусобиқа, мавзеъ ва макони парвоз, аз он ки манзараҳои Тоҷикистонро ин гуна дилфиреб дарёфтанд, дар ҳайрат омаданд. Ҳангоми бо чанде аз онҳо ҳамсӯҳбат шудан маълум шуд, ки аллакай аз оғози расмӣ кушодашавии намоиши дастии ҳунарҳои мардумӣ ва тамошои рафти мусобиқаи парвоз бо параплан мафтуни табиат, фарҳанги миллӣ, хислати мардуми тоҷик ва роҳандозии мусобиқа гардиданд. В Таджикистане второй раз. Первый раз я была в прошлом году на соревнованиях по парапланеризму и была членом судейской бригады. В этом году я хотела летать, но, к сожалению, за несколько дней до выезда повредила ногу, и поэтому приехала как болельщик за своих соотечественников, за узбеков. Впечатление о соревнованиях просто чудесное, особенно организация. Все очень понравилось. Как нас встретили, как нас довезли, расселили, накормили, напоили. То есть вы очень о нас позаботились. Спасибо большое. В Таджикистане я в гостях. Очень мне приятно, что сегодня присутствовала на таком замечательном событии. Мне было очень интересно. Место очень хорошо выбранное. Вообще, эта долина как раз создана для такого события, для такого мероприятия. Это прекрасное место. Пейзаж, притом сегодня погода тоже прекрасная, очень подходящая. Вот недалеко город, недалеко, это кишлаки, насколько так я понимаю. И все это для меня на самом деле очень интересно, так что я вас поздравляю. На меня произвело впечатление, что большинство из этих состязателей, они как раз из Таджикистана. То есть у вас этот спорт хорошо развит. И хотелось бы, чтобы выиграли ваши состязатели. Когда мы приехали, да, я видела, там и ковры, и одежда традиционная. Вообще таджикские традиции, они уникальные, могу сказать. Во-первых, одежда, костюмы национальные, традиционные. Во-вторых, я видела здесь танцы таджикские. Вот девушки, ну, услышали музыку, сразу же стали танцевать, они притом одеты в традиционных национальных одеждах. Так что это так запоминающее. Спасибо Очень большое. Мне нравится здесь. Ин навъи варзиши параплан хеле олӣ аст. Ин минтақае, ки бо кӯҳҳо иҳота шудааст, барои варзиши параплан мусоид мебошад. Боду ҳаво офтобӣ ва кушода аст. Ҷолиб аст, ки дар ин мусобиқа як қатор кишварҳо аз қабили Тоҷикистон, Қазоқистон, Узбекистон, Беларусия, Россия ва Амрико мебинем. Имрӯз варзишгарони тоҷик низ хеле хуб баромад доранд. Ман Тоҷикистонро дӯст медорам, махсусан ин манзараҳои зебояшро. Мардуми тоҷик хеле меҳрубону хушмуомила ҳастанд. Мо бо тоҷикон худро дар хонаи худ эҳсос мекунем. We feel very much at home here in Tajikistan with the Tajik people. Албатта, пас аз тамошои варзишгароне, ки бо майли том дар фазо парвоз карда, чарх зада ва боз ба нуқтаи зарурӣ фуруд меоянд, дар дилатон беихтиёр ба ин намуди варзиш ва сайёҳат ҳавасманд мешавед ва мехоҳед худатон низ мисли онҳо парвоз кунед. Аммо боз ҳарос пайдо мешавад, ки оё аз уҳдаи идораи параплан мебаромада бошед. Эҳсосот ҳангоми парвоз чӣ гуна аст? Не передать словами. Приезжайте, учитесь и пролетите. Оно того стоит. Тут очень красиво, живописно. Я начал в 16 лет, четвертый год получается уже. Ну, я начал уже летать самостоятельно, по-моему, через месяц, да, я начал летать самостоятельно с 200 метров над землей. Все шикарно, мне прям очень понравилось. Все на высшем уровне. Дар маҷмӯъ, мусобиқаҳо аз рӯи намуди парвоз бо параплан дар доираи на бештар аз 12 маротиба парвоз бо назардошти тағйирёбанда будани вазъи ҳаво гузаронида мешавад ва нафаре, ки нишондоди бештарини сифрро ба даст орад, ғолиби мусобиқа мегардад. Дар рафти мусобиқа буданд ҳолатҳое, ки варзишгарон каме дуртар аз марказ ва давраҳои асосӣ фуруд омада ноком мешуданд, вале ҳамоно бо иродаи қавӣ боз ҳам ба баландии макони оғози парвоз баромада, маҳорати худро месанҷиданд. Попал в мишень, но попаданием недоволен. Было жесткое приземление, практически упал. Поэтому на соревнования будем стараться такого не допускать. Первый раз в Таджикистане. Ну, очень здесь нравится природа. У нас равнина, здесь горы, это очень красиво. И глаз, не привыкший к таким горам. Природа очень замечательная. И хотелось бы приехать сюда еще раз. Вообще мы планируем в идеале 12 раундов отыграть. Уже отыграли, вот это третий идет раунд. Но как получится, потому что по погодным условиям всегда может меняться все. Ну, надеюсь, то, что минимум 6 раундов отыграем на соревнованиях. Спасибо за гостеприимство. У вас все отлично, организаторы, все такое. Погода, вам скажу, вам неоднозначная. Порывы ветра, термическая погода. В общем, у нас сейчас не очень спокойная погода, неоднозначная. То есть надо работать, работать и работать над уровнем пилотирования крыла. Ну да, действительно, у вас классно все, мы очень впечатлены и будем почаще приезжать к вам на соревнования. Боиси хушнудӣ ва сарфарозист, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои тарғиб ва рушди ҳама соҳаҳо, бахусус варзиш ва сайёҳӣ, тамоми чораҳои заруриро меандешад. Таваҷҷӯҳи роҳбарияти давлат ба рушди ин соҳаҳои муҳим, албатта, варзишгарони тоҷикро ҳавасманд намуда, дар ин баробар боиси ҷалби варзишгарону меҳмонон ба Ҷумҳурии Тоҷикистон мегардад. Организация на высшем уровне. Вы так постарались. Такой уровень не в каждой стране вообще есть. Очень здорово, что именно государство заинтересовано в этом развитии этого спорта. Отличная организация. Даже несмотря на погоду, самые теплые впечатления. Да, люди могут просто ехать и просто, чтобы полетать, не обязательно соревнования. Просто для того, чтобы полетать в красивом месте. А где полетать, здесь превеликое множество мест. Очень гостеприимная, красивая, душевная страна. Обязательно приеду еще раз. О полете впечатление не очень, потому что я, ну, рассчитывал на другое. Ситуация в воздухе меняется постоянно, и когда сюда подлетаешь, уже непонятно. В общем, еще есть, да, три возможности исправить ситуацию. Пейзаж с высоты прекрасен, видно больше, чем с земли. Сверху всегда виднее, лучше. Поэтому сверху он еще красивее, чем с земли. Второй раз участвуем в Кубке Таджикистана. Хочу отметить, что у вас очень организательные дела в высшем уровне. Нам очень приятно находиться здесь, на земле Таджикистана, и летать. У вас очень хорошие, прекрасные горы, пейзажи. Очень интересно здесь у вас летать. Ну, надеюсь, в будущем еще этот спорт будет развиваться. И надеюсь, что участники из Таджикистана тоже как бы будут, много участников будут участвовать с вас. И желаю всем удачи. Ҳангоми суҳбат бо чанде аз варзишгарон аз хориҷи мамлакат, ки бори аввал ба ватани мо омаданд, аён гардид, ки боз орзуи дигарбора ба Тоҷикистон омаданро доранд. Первый раз приехал в Таджикистан. Мне тут очень понравилось. Даже по дороге, как ехали сюда, вот эти горы, перевалы, это вот что-то волшебное. И сразу появилось желание возвращаться сюда. Сегодня вот начали первые полеты с этой горы, приехали на соревнования. Первое впечатление прям потрясающее. Я бы сказал, я много где побывал, полетал и в Индии, и в Киргизии, но здесь это вот своя атмосфера. Очень хорошо обстоятельства, хорошая погода, впечатление очень хорошее. Супер дальше. Я в прошлом году тоже был в Варзобе. Там тоже классно было. Райан, варзишгар аз Америка, пас аз фуруд омадан аз рӯи намуди кросс-кантри таассуроти бардоштаашро аз сайёҳат дар фазои Тоҷикистон ва ноҳияи Данғара чунин баён намуд. Currently, I live in Dushanbe. I came to Айни замон дар Душанбе зиндагӣ мекунам. Ин субҳ ба Данғара омадам, то ки дар ин мусобиқа ширкат варзам. Тоҷикистон яке аз кишварҳои зебо ва амнтарин дар ҷаҳон маҳсуб меёбад. Ман ин кӯҳҳоро хеле дӯст медорам. Дар фасли зимистон ба варзиши сноубординг ва дар фасли баҳор бошад, ба варзиши параплан машғул мешавам ва ин минтақа низ барои ин навъи варзиш мувофиқ аст ва ман хеле хушҳолам, ки дар ин ҷо қарор дорам. Нақшаи ман ин аст, ки дар ҳар ду намуди ин варзиш иштирок кунам, вале боду ҳаво барои амалӣ шудани ин ҳадафҳо каме номусоид буд. Соли гузашта низ дар ин мусобиқа иштирок карда будам. Имсол бошад, сатҳи баргузории мусобиқа боз ҳам беҳтар гардидааст. Ташкили мусобиқа низ бисёр хуб ба роҳ монда шудааст. Имрӯз боду ҳаво хеле олӣ буд, хусусан барои фуруд омадан мусоид буд. Ман ният дорам дар Тоҷикистон бештар истам ва ҳар ҳафта ба Данғара биёям ва ба ин намуди варзиш машғул шавам. I love it here. Yeah, come to Dangara. I'll be here flying most weekends during the summer. Боиси таъкид аст, ки намуди сайёҳии парапланеризм ва умуман ҳавонавардӣ ҳамчун яке аз навъҳои ҷолибтарину ҷадидтарини сайёҳии варзишӣ ояндаи дурахшон дорад, зеро бо такмилсозии парапланҳо ва бартарафсозии хатарҳои эҳтимолӣ ҳар чӣ зиёдтар метавон нафарони дӯстдори сайёҳатҳои ғайриоддиро ба ин намуди сайёҳат ҷалб сохт. Тоҷикистон бошад, барои чунин сайёҳатҳои ҳавонавардӣ, ки табиат ва релефи гуногун дорад, хеле мувофиқ мебошад ва роҳандозии мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ аз рӯи ин намуди варзиш ва муаррифии имкониятҳои ҷаззоби ҳавонавардӣ ҳамчун намуди сайёҳати экстремалӣ ба ҷалби сайёҳону варзишгарон ба Тоҷикистон заминаҳои мустаҳкам фароҳам меорад. Соли гузашта, ки мо бори аввал 50 варзишгари хориҷиро даъват кардем, ҳамон 50 варзишгаре, ки ба ватаношон баргаштанд, пас аз ин ҳамонҳо як муаррифгари Тоҷикистон шуданд. Яъне ки ҳозир ҳамин парапланеризм бо ба ду се ҷараёнҳо тақсим шудааст. Ҳаст парасайёҳӣ, hike and fly, яъне ки сайёҳ болои кӯҳ баромада, аз болои кӯҳ парвоз мекунад. Ҳамин хел сайёҳҳоро мо даъват кардем. Парапланеризм ин на танҳо варзишу парвоз аст, ин боз сайёҳӣ ҳам аст. Ба соли гузашта баъд аз баргузории мусобиқаи мо 73-та варзишгар омад. Ин сол бинед, ки 111 кас дар маҷмӯъ варзишгар омад. На ҳамаи онҳо тавонистанд парвоз кунанд, иштирок кунанд бинобар номусоид будани вазъи ҳаво, аммо аз барнома, аз табиат, аз худи пазироии халқи мо ҳамаш таъсир кард бар ҳамин варзишгарон ва фикр мекунам, ки соли оянда теъдоди ино боз ҳам зиёдтар мешавад. В прошлом году такие же соревнования были проведены в Таджикистане. Мы были участниками, мы смотрели, мы болели за свою команду. Безусловно, может быть, это и сподвигло к тому, что туризм у нас, посещение между нами государств, увеличилось в два раза. Это можно назвать хорошим итогом. Думаю, что туристы, конечно, которые едут какие-то другие, много теряют, не посещая Таджикистан. Для меня так, потому что я с большой любовью отношусь к Таджикистану, к этой земле, которая для меня является очень красивой и напоминает мне и Казахстан, наши Алматинские горы чуть-чуть. Поэтому я, конечно, с большим удовольствием приглашаю наших туристов Казахстана сюда посетить Таджикистан. И мы радуемся, потому что из Казахстана туристов все больше и больше. Поэтому, конечно же, любой вид спорта, он всегда является таким очень серьезным импульсом для развития туризма. Поэтому, как я говорил, успехов только больших Таджикистану. Пас аз баргузории даври асосии мусобиқа, варзишгарон ба болои кӯҳ баромада, парвози якҷояи дӯстона дар намуди кросс-кантри анҷом доданд. Ҳамин тавр, пас аз фуруд омадан, ғолибони даставӣ ва ғолибони асосӣ миёни мардону бонувон муайян гардида, маросими бо тантанаи ҷоизасупорӣ доир гардид. Ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки маротибаи аввал аст баргузор мегардад, хеле зебо ва инъикоскунандаи ин намуди варзиш мебошад. Миёни мардон мақоми сеюм ба Дмитрий Лосев, варзишгар аз Беларусия, зинаи дуюм ба Максим Молдаванов, варзишгар аз Ҷумҳурии Қазоқистон, ва Ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба парапланеризм ба Еремек Аманбаев, варзишгар аз Ҷумҳурии Қазоқистон, насиб гардид. Впечатлениями, что не описать словами, очень организация понравилась, все на высочайшем уровне. Большое спасибо Таджикистану за прием, за теплый прием. Люди просто супер дружелюбные. Второй год уже посещаем эту страну в рамках парапланерного чемпионата. Все на высшем уровне, что в прошлом году, что в этом году. Большое спасибо всем. Таджикистан, ба пеш! Миёни бонувон бошад, Аяна Аскар, варзишгар аз Ҷумҳурии Қазоқистон, ба мақоми сеюм, Албина Виршки, варзишгардухтар аз Ҷумҳурии Қазоқистон, ба зинаи дуюм ва Адел Ниязова, варзишгардухтар аз Ҷумҳурии Қазоқистон, ба Ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба парапланеризм сазовор шуд. Мне очень приятно и очень радостно сейчас получить еще, о, какой кубок, кубок президента. Очень приятно, очень много эмоций. Я ужасно рада. Если будут проводить еще раз, мне только скажите, я хоть пешком приду. Инчунин ба беҳтарин дастаҳо ва иштирокдорони мусобиқа тӯҳфаҳои хотиравӣ аз ҷониби муассисони мусобиқа тақдим гардид. Ҳамин тавр, Ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба парапланеризм, ки бо ибтикори Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи парапланеризм ва воситаҳои парвозии сабуки Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара ва корхонаи воҳиди давлатии хизматрасонии корпуси дипломатии Дипсервис дар доманакӯҳҳои ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон маротибаи аввал баргузор шуд, ба поён расид. Бинандагони азиз, умедворем, ки аз ҷараёни баргузории Ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба парапланеризм, ки дар мавзеи бениҳоят дилфиребу назаррабо, яъне доманакӯҳҳои ноҳияи Данғара баргузор гардид, якҷаҳон таассурот ва ҳаловат бурдед. Ин ҷо мерасем ба поёни нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Бо умеди саломатию сарбаландӣ ва саодатмандии шумо то барномаҳои оянда хайр. Ҳамеша дӯстдори сайёҳат ва варзиш бошед.